фарзанди ғамхор. رفتیم باشم در اون شدم جمعه کنی یا شاطیم بودن بعد می رفتیم مغرما شی السلام علیکم چی دونی خودمی دکترم کاyak خودو که نه سوار کنید برای بسرشه مو درون انا کامپوت مغرما سوار کنید مرحمت شده من در که گرسنه نمانید من خدا میخیرم پدر هر روز همین خدا دیلم دزده همین خدا гӯш кун бародар, ман муддати 10 дақиқа мешавад ки шуморо мушоҳида карда истодаам. чаро нисбати падари худ ин қадар беқадрӣ мекунед? гӯш кун бародар, ман мехоҳам бо ҳамроҳии падари шумо сар як пиёла чой нишаста суҳбат кунем. агар розӣ бошед меравем. چی ایلاج همه جوانان همین خیلن همیشه یک چیزی نو میخواهند یک خوراکی با لذت میخواهند برکت هر روز خدا در دل همه میزنه خدا چی ایلاج دیگر ما علاجی دیگر نداریم. اگر من شرایط می داشتم همه چیز رو بسرم برای تو بیان میکردم، لیکن چی علاج؟ چی علاج؟ бародарҷон, бо телефони ман ва падаратон занг занед. алло, бабай, шумо киен? ман содиқҷон. содиқҷон, падарҷон, агар имконият бошад мо шуморо дар ошхонаи фирдавс интизорем. пеш ошхона? майлаш ман метавонам як 5 дақиқа пас ҳозир шавам унҷо. майлаш? хоб, майлаш. ассалому
саломатиё чӣ падар? Марҳамат, шумо назин, Синҷин. Ана, мо ба хизмати шумо тайёр. саломат бошед, зинда бошед ки Марҳамат, марҳамат. гапи моро нашикасед, ма иҷо ҳузур шидед. Бале. саломат бошед. падарҷон, ман ҳолати қаҳр кардани фарзанди шуморо мушоҳида кардам. гӯш кун бародар, ман муддати 10 дақиқа мешавад ки шуморо мушоҳида карда истодаам. чаро нисбати падари худ ин қадар беқадрӣ мекунед? эй бародар, ту аз куҷо медонӣ ман ба он хотир ин корро мекунам ки падарам худаш фақат гурусна мегардаду шиками маро сер мекунад. ман он худогро ба он хотир нахӯрдам ки худаш хӯрад. ман барои ҳамин ин корро кардам. ва дидам ки фарзанди шумо нисбат ба шумо беқадриву беэҳтиромӣ неу, балки ғамхорӣ мекардааст. Ҳамин тавр бале падарҷон, шумо мушоҳида кардед? бале падар, Айна? бале. Ташаккур ба шумо. саломат бошед падарҷон. Ташаккур. фарзанди ғамхор. дар нақшҳо меҳрубони ҷамшед, бадриддини шамсиддин ва сафаралӣ қурбонов. роҳбари гурӯҳи эҷодӣ раҷабалӣ ибронӣ. оператор ва монтажёр раҷабалӣ ибронӣ.